дар соли 2020 мунтахаби то 19 солаи футзали Тоҷикистонро бозиҳои марҳилаи интихобии ҷоми Осиё интизор аст. Барои ширкат дар ин рақобатҳо футзалбозони тоҷик таҳти роҳбарии сармураббӣ Эраҷ Насеҳов аввалин тамринҳои худро дар соли нав оғоз намуданд. машқҳои дастаҷамонаи футзалбозон аз 6 то 12 январ дар шаҳри Душанбе баргузор шуда, баъдан ситоди мураббиён нақша доранд дастаро дар хориҷ низ ба тамринҳо ҷалб намоянд. бино ба иттилои Эраҷ Насеҳов, имсол ба ҳайати мунтахаб на танҳо бозигарони касбӣ, балки футзалбозони навкор низ даъват шуданд. аз ин рӯ барои омода намудани онҳо ба мусобиқаҳои байналмилалӣ масъулияти зиёдро талаб мекунад. ба ҳайати дастаи мунтахаби то 19 солаи футзали Тоҷикистон якчанд бозингарон аз дастаи карони шаҳри Душанбе ҳастанд ва бозингароне ки ҷавоне ки дар дастаҳои касбӣ футзал бозӣ накарданд, чанд бозингарон низ мо даъват кардаӣ ҳастем ва якчанд бозингарони мо аз сабаби он ки ба мисли Комрон Алиев ва Насим Шарипов ки дар ҳайати бошгоҳи Қазоқистон иштирок мекунанд, онҳо то моҳи март дар ҳамон даста мебошанд ва дар чемпионати онҷо иштирок мекунанд. Ба ҳамин сабаб онҳо ба даста омадан натонистанд, аммо дар машқу тамринҳое ки мо дар оянда ба нақша гирифтагим, албатта онҳоро даъват мекунем. Онҳо яке аз бозингарони беҳтарин даста ҳастанд ва умедворем ки ба дастаи мо кӯмак мекунанд. мақсади ягонаи мунтахаби то 19 солаи футзали кишвар ин ба даст овардани рохати ҷоми Осиё ба ҳисоб меравад. барои то ба ин марҳила баромадан Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифтааст баҳри ғанӣ гардонидани таҷрибаи ҳайати мазкур ва сайқал додани малакаи бозигарон онҳоро ба якчанд мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар намояд. дар моҳи август дар шаҳри Казани Федератсияи Россия мусобиқаи оид ба футзал барои бозингарони то синни 19 сола баргузор мегардад. байни давлатҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ мо дар он ҷо иштирок кардани ҳастем ва бисёр бозиҳои рафиқона ба нақша гирифтагем дар ба мисли дастҳое ки дар Қазоқистон иштирок мекунанд, дар Ӯзбекистон ва дар Қирғизистон. мо ният дорем ки дар ҳамин ҳудудҳои худ хуб иштирок мекунем ва тайёрии хубро мекунем. гузориши Парвина Ашурзода, Маҳрами Хол, махсус барои барномаи иттилоотии хабар.